дар ноҳияи Шаҳринав бахшида ба даъвати баҳории ҷавонон чорабинии тантанавӣ доир гардид. дар чорабинии мазкур намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, ҷамоату деҳот, комиссарияти ҳарбӣ, падару модарон ва собиқадорони ҷангу меҳнат ба сухан баромада қайд намуданд ки мутобиқи талаботи моддаи 43 Сарқонуни ҷумҳурии Тоҷикистон ҳифзи ватан қарзи муқаддаси ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон аст. фаромӯш набояд кард ки ҷумҳурии Тоҷикистон баъди ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ соҳиби артиши миллии худ гардида, иқтидори мудофиавии он сол то сол густариш меёбад. ҳоло дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавонони ба ору номуси ватан, афсарону сарбозон донишу маҳорати худро баҳри ҳимояи манфиатҳои давлат ва амнияти кишвар сайқал медиҳанд. ҳамчунин қайд карда шуд ки хизмати ҷавонмардон ба қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон оромиву осоиштагии ватанро ҳифз намуданд. ин қарзи ҳар як шахси ба ору номус мебошад. ман имрӯз ба хоҳиши худам ба қарзи падару модар ба ватани худам хизмат кардан омадам. ин хизмат ба қарзи ҳар як шаҳрванд аст. ҳар як шаҳрванд бояд қарзи худашонро адо кунанд. бояд қайд кард ки айни ҳол наздик ба 500 нафар ҷавонони ноҳияи Шаҳринав дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар марзу буми кишвар қарзи модар ватанро адо менамоянд. имрӯз ҷиҳати дар амал татбиқ намудани дастури супориши сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати сафарбар намудани ҷавонон ба сафи артиши миллии ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор корҳои фармондадиҳӣ ба роҳ монда шудааст. ин кор тарғиботи ташвиқотӣ буда дар баъди имрӯз дар 66 нафар ҷавонписарон бо ихтиёри худ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон сафарбар мегарданд. кӯшиш менамоем ки нақшае ки аз тарафи вазири мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон ба мо додааст бо сарбаландона бо сифат иҷро намоем. дар охири чорабинӣ баҳри болидахотири ҳозирин аз тарафи кормандони шӯъбаи фарҳанги ноҳияи Шаҳринав як барномаи консертӣ ки он аз шеъру суруди ватандӯстона ва намоишҳои ҷолибу рангин иборат буд пешкаши навазкарон гардониданд. гузориши Соиднур Абдурасулов, Хуршед Алимов, Фирӯз Мирзоев аз ноҳияи Шаҳринав барои барномаи иттилооти Навид.